бахшида ба ҷашни миллӣ 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар пойтахти азизи кишварамон шаҳри Душанбе бунёду ба истифода додани муассисаҳои гуногуни таълимӣ ба нақша гирифта шудааст ва яке аз он муассисаҳое ки ҳамчун иншооти ҷашнӣ соли ҷорӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад, бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 15 дар ноҳияи шоҳмансури шаҳри Душанбе мебошад, ки аз ҷониби ҷамъияти саҳомии кушодаи Авитсена сохта ба истифода дода мешавад. тибқи нақша муассисаи мазкур барои 720 хонанда дар як баст пешбинӣ шудааст. корҳои сохтмонӣ дар ин ҷо бо сатҳу сифати баланд идома дорад ва зиёда аз 100 нафар сохтмончони маҳаллӣ ба кор ҷалб гардиданд ва аз рафти кор аён аст ки иншооти мазкур сари вақт ва бо сатҳу сифати баланд дар муҳлати муайяншуда мавриди истифода қарор дода мешавад. бояд гуфт ки муассисаи мазкур аз 4 ошона иборат буда, дар он синфхонаҳои омӯзиши ҳунарҳои мардумӣ, синфхонаҳои компютерӣ, синфхонаҳои лингафонӣ, синфхонаи таълими меҳнат, толори варзишӣ ва инчунин маҷлисгоҳ барои 350 ҷой пешбинӣ гардидааст. корҳои сохтмонӣ дар ин иншоот ҳанӯз соли 2019 оғоз гардида буд ва тибқи нақша имсол мавриди истифода қарор дода мешавад. ширкати мо тасмим гирифтааст ки бунёди мактаби таҳсилоти умумӣ рақами 15-ро то моҳи августи соли ҷорӣ сохта ба истифода диҳад. масоҳати умумӣ 80 сотиқро дар бар мегирад ва дар он ҷо 4 блок бинои мактаб, инчунин даромадгоҳ, майдончаи варзиши берунӣ, кабуди зоркунӣ, роҳрав ва ҷойҳои истироҳатӣ дар вақтҳои танаффуси мактабҳо ба пуррагӣ ба нақша гирифта шуданд. гирду атрофи он дарахтҳои нодири ҳамешасабз шинонида мешаванд ва гирду атрофи он ва роҳравҳои он ба пуррагӣ аз санги хоро ба нақша гирифта шуданд. майдончаҳои варзишӣ ҳам дар дохили бино ва ҳам беруни он ба нақша гирифта шудааст ки истифода аз масолиҳи босифати сохтмонӣ мо онро ба анҷом мерасонем. меъёрҳое ки дар ин мактаб ба нақша гирифта шудааст ҷавобгӯи тамоми стандартҳои байналмилалӣ мебошад. шароит муҳайё месозем ки то ки насли навраси оянд аз он баҳра гиранд ва барои ҷамъияти ояндаи мо ва ватани маҳбубамон хизмат намоянд. сол то сол симои шаҳри Душанбе ба таври шинохтанашаванда тағйир меёбад ва ин ҳам бошад натиҷаи заҳматҳои шабонарӯзии раиси ҷавони шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аст ва имсол ки Тоҷикистон мизбони чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ аст ва шаҳри Душанбе ки имсол ҳамчун шаҳри сайёҳӣ ва пойтахти фарҳангии иттиҳоди давлатҳои мустақил эълон шудааст, диққати меҳмонони хориҷиро ба худ ҷалб хоҳад кард.